рассоми тоҷик Маърифат Давлатова ки тасвирҳои нимаурёни занҳои тоҷикро ба намоиш гузошт, дар ҷомеа ва шабакаҳои иҷтимоӣ ҳангома барпо кард. бисёриҳо ӯро ба таҳқиру иҳонати зани тоҷик муттаҳам карда гуфтанд ки кори ӯ хилофи арзишҳои қабулшуда дар ҷомеа аст. иддаe ҳам ҳунари маърифатро ҷонибдорӣ карда мегӯянд, дар тасвирҳои ӯ ба ҷуз аз зебоӣ ҳеҷ тавҳине надиданд. ба Маърифат барои ҷасораташ аҳсан гуфтанд. орзу исоев, шоир, хабарнигор ва рассоми тоҷик, яке аз онҳоест ки офаридаҳои Маърифатро писандидааст. мо ҳамеша кӯшиш мекунем ки пушти пардаи менталитет ва асолату худшиносӣ бархе аз камбудиҳои рӯзгори худро пинҳон кунем. ба назари ман ин иштибоҳ аст. ба бовари ин хабарнигори тоҷик, воқеиятҳои рӯзгори зани тоҷик боиси офаридани чунин тасвирҳои урён шудаанд. занро метавонанд аз хиёбонҳои шаҳри Душанбе бар ивази масалан 100 сум ё 200 сум ё 300 сум барои фақат фароғати нимсоата бихаранд. занро метавонанд ҳадафи тиҷорат қарор бидиҳанду ба Дубай ва ба дигар мамолике ки одамфурӯшӣ ва одамрабоӣ роиҷ аст бифурӯшанд. масалан занро метавонанд танҳо бигузоранд дар лобалои проблемаҳо. занро метавонанд ба кунҷи фаромӯшӣ биафкананду ба ғурбат бираванд, 5-6 сол занро суроғ накунанд. вале таъсир расондани як акс аз ҷониби як духтар ин қадар одамонро ба ваҷд овардааст ки мехоҳанд ҳимоят кунанд аз масалан арзишу масалан аз чизҳои муқаддасе ки дар зиндагӣ ҳаст, вале риоя намешаванд. ва дар ҳайратам ки чаро масалан дар лобалои проблемаҳои умда, проблемаҳои ҷиддитарине ки дар рӯзгори мо ҳаст чашм мепӯшанду дар лобалои як мусаввара, як акси духтар наметавонанд чашм бипӯшанд. онҳое ҳам ки бо тарафдорӣ аз ин рассоми ҷавон дар шабакаҳои иҷтимоӣ шарҳ менависанд, мегӯянд Тоҷикистон як кишвари демокративу дунявист ва набояд эҷодкореро барои офаридани тасвире қотиёна маҳкум кард. аз пушти ин ҷавон духтар то ҳар куҷое бошад ман дифоъ мекунам. бигзор фикрошонро баён кунанд. ҷомеаи демократӣ ҳуқуқбунёд дунявӣ мегӯянд бигзор ҳама ҳаққи худаша гӯяд, фикри худаша гӯяд, вале маҳкум накунад ки он духтара набояд мекард, набояд чунин бошад. не, шуморо маъқул нест наравед, набинед, нагӯед. далер бо нишони ҳамраӣ акси саҳфаашро ба яке аз тасвирҳои Маърифат иваз кардааст. мегӯяд худсензура сабаби аз даст додани эҷодкорони асил шудааст. маҳз ана ҳамин худсензураҳо буд ки имрӯз мо бахтиёра дар ватан надорем ки қабраш дар Берлин аст. имрӯз устоди азизи гиромиқадр мо Давлат Худоназаров зиёда аз 20 сол дар ҳиҷрат зиндагӣ кард. ва имрӯз Барзу Абдуразоқова мо ҷавоно ба ҳасрат мегӯем ки чаро дар ватан набошад. зеро ана ҳамин гуна худсензураҳо буд, худсензуракунӣ буд ки имрӯз ҳамун эҷодкорои асили мо дар ватан нестанд. онҳое ҳам ки аз назари рассомӣ ба эҷоди Маърифат баҳо дода наметавонанд, ба ҷасораташ эҳтиром мегузоранд. ҷомеаи суннатгаро дар ин ҷомеае ки як кори нав кунӣ ҳатман ҳазор дашном мешунавӣ, офаринаш мехонам. ва ҳамчунон мегӯям ки онҳое ки мегӯянд имрӯз дар бораи мо ҳарф мезанем ва чизе менависем, ҳатман ки 100 нафар 200 нафар пайдо мешаванд ва назари мухолиф доранд, инам хуб аст. бигзор назари дигарам дошта бошанд, аммо бояд он назари худашона бетаҳқир, бетавҳин, беҳақорат иброз доранд. чуноне ки Маърифат ба касе натохта ва касеро ҳақорату тавҳин накарда. дар пайи ин баҳсҳо даҳҳо корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ гуфтанд бо нишони ҳимоя ба тамошои асарҳои Маърифат Давлатова хоҳанд рафт.